шикоят аз шиканҷаи Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро додситонӣ нодида гирифт. дар муноқишаи марзӣ бо Қирғизистон 92 хонаи сокинони Тоҷикистон комилан вайрон шудааст. ҳалокати духтари 16-сола ҳангоми чорвочаронӣ. Украина Эронро ба таъмини сарбозони русӣ бо либосҳои зиреҳӣ муттаҳам кард. ба додситонии кулли Тоҷикистон то ин дам дар бораи шиканҷа шудани рӯзноманигорон ва сокинони боздоштшудаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шикоят ворид нашудааст. Радио Озодӣ бо истинод аз қавли Файзалӣ Давлатзода, корманди додситонии кулли Тоҷикистон навишт, ки ба ин ниҳод то имрӯз аз журналистони боздоштшуда, аз ҷумла Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, дар бораи эҳтимоли шиканҷа ё бадрафторӣ ҳеҷ шикояте ворид нашудааст. Давлатзода гуфтааст, ки хабарҳоро дар бораи шиканҷа шудани Пирмуҳаммадзода аз матбуот хондааст ва танҳо дар ҳолати шикояти расмӣ қазия таҳқиқ мешавад. Ин ҳам дар ҳолест, ки пайвандони Пирмуҳаммадзода гуфта буданд, ки дар номае тавассути вакили мудофеъ ба додситонии кул ва шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Ваҳдат дар бораи шиканҷа шуданаш шикоят карданд. Бар замми ин номаи худаш низ бадтар расонаӣ шуд, ки дар он гуфта буд, ки 18 рӯзи азобу уқубат, изолясияи комил, таҳдиду таҳқир ва расидан ба аъзои оилаам водор кард, ки гуноҳи накардаамро ба дӯш бигирам. ҳамчунин наздикони баъзе аз рӯзноманигорони дигари боздоштшуда аз латтукуби шиканҷа шудани онҳо ба расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ хабар дода буданд. мақомоти Тоҷикистон дар гузорише гуфтанд, ки дар ҷараёни муноқишаи марзӣ бо Қирғизистон дар моҳи сентябри имсол дар умум 92 хона комилан вайрон шуда, 322 хонаи дигар осеб дидааст. Ин гузоришест, ки мақомот дар ихтиёри муассисаҳои имдодӣ гузоштаанд. гуфта мешавад, дар муноқишаҳои рӯзҳои 14-17 сентябр як мактаб ба тамом аз байн рафта, 5 мактабу 2 масҷид нимвайрон шуданд. Бар асоси гузорише, ки расонаӣ шудааст, дар низоъ 41 ғайринизомӣ ҷон бохта, 204 нафар маҷрӯҳ шуданд. аммо расонаҳои хабарӣ аз ҷумла Радио Озодӣ номи 84 ғайринизомӣ ва нерӯҳои амниятиро гирд овардааст, ки дар муноқишаҳои марзии рӯзҳои 14-17 сентябр кушта шуданд. мақомоти Қирғизистон аз фавти 63 нафар ва маҷрӯҳ шудани даҳҳо тани дигар гузориш доданд. духтаре, ки 16-солаи сокини деҳаи Бадгаи ҷамоати деҳоти Шинги шаҳри Панҷакент ҳангоми чорвочаронӣ аз баландии тахминан 80 метр ба зер афтода ба ҳалокат расидааст. тавре Кумитаи ҳолатҳои фавқулода иттилоъ додааст, ин ҳодиса баъд аз зуҳри рӯзи якшанбе 23 октябр рух додааст. ба иттилои манбаъ, сабаби сарозер шудани духтари 16-сола дақиқ маълум нест. ҷасади ӯро кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пайдо карданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳушдор додааст, ки дар рӯзҳои боронӣ ва умуман дар остонаи фасли сард бояд кӯдакону наврасонро эҳтиёт намуд ва танҳо ба чорвочаронӣ, ғунучини ҳезуму алаф ва гиёҳҳои доруворӣ ноболиғонро нафиристад. кумита танҳо фиристодани як духтари ҷавон барои чорвочаронӣ ба кӯҳро бемасъулиятӣ унвон кардааст. идораи иттилооти вазорати дифои Украин мегӯяд, ҷумҳурии исломӣ либосҳои зиреҳии сарбозони русиро таъмин мекунад. ин идора мегӯяд, ҳудуди 1500 ҷалиқаи зидди гулӯла ва кӯлоҳи низомии эронӣ дар Русия нигаҳдорӣ мешавад. ғарб кӯмаки таслиҳотии Эрон ба Русияро ба маънои даст доштани Теҳрон дар ҷанги Украин қаламдод мекунад. кишварҳои ғарбӣ ҳамвора бо баёни ин нуқта кӯмаки таслиҳотии Эрон ба Русия дар ҷанги Украинро маҳкум кардаанд. идораи иттилооти вазорати дифои Украин ҳамчунин аз барномаи Эрон барои ирсоли 3000 василаи ҳифозотии зиреҳии дигар ба Русия дар ояндаи наздик хабар додааст. ҳамчунин гуфта шудааст, ки мақомҳои эронӣ қасд доранд гурӯҳи ҷадиде аз мушовиронро барои кӯмак ба Русия дар истифода аз паҳбод Ораш-2 эъзом кунанд. истифода аз таҷҳизот ва нерӯҳои низомии Эрон дар ҷанги Русия бо Украин дар моҳҳои гузашта ба таври густурдае матраҳ шудааст. мақомоти украинӣ ва бештаре аз кишварҳои ғарбӣ борҳо истифодаи Русия аз паҳбодҳои эронӣ, аз ҷумла паҳбодҳои интиҳории Шоҳид 136-ро барои ҳамла ба зерсохтҳои ғайринизомӣ дар Украин маҳкум кардаанд. ин дар ҳолест, ки мақомоти ҷумҳурии исломӣ ирсоли паҳбод ба Русияро такзиб мекунад.